озодона фикр кардам, ман гуфтам галстуку куртада нест ва храпай ва мардуми ғулома тарсондана. мардуми ғуломда костюми бурука намепушӣ, галстука мебандӣ, хита фасон мекунӣ, ҷуғро фасон мекунӣ, намедонам мардум ҳамин нони ҷава мемолиш, рӯғана мемолиш, ярак мекунам, ҳамин давида меояд да. Лекин ничи нестам. Ничего нет, кроме лжи. Унамҷа Эмомалӣ Раҳмон 31 сол шуд костюм бурю галстуки гап мезанад. Намедонам. Ина президентҳои дига давлата бин, ҳамун намедонам Америкаи бин бегалстук гап мезанад. Намедонам ҳамун туалетда мерад, ҳамун роҳбарои тарафҳои худмо галстук хати меравад. Иёра бин любой чӣ хати меравад, ҳамин шортика ям гап мезанад. Чӣ ба рои гӯш мекунӣ? шумо аҳамият битем. номи ҳастия мегиранд, дурӯғ меган. номи ҳастия мегиранд, дурӯғ меган. Нагла номи ҳастия гирифта дурӯғ меган. уҷа ман 99% мухолифа ҳурмат мекунам, 1% ҳурмат намекунам. 1% коргари анамун ҳукуматда кор мекардгои ҳурмат намекунам. Ман мегӯм партизано мо ҳамара медонем, 1% ҳурмат намекунем. Чи ай параш, чи аю параш. барои он ки намун 1% ҷазир кард ҳамара. 1% ҳамаш хуҷаин дорад, ҳамаш ҳамҷа дам зур зиндагӣ мекард, ҳамҷа дам зиндагӣ зур мекунад. ҳамун Россияда бригадири муҳоҷиру намедонам раиси бозору чим чишидагӣ ай хушрӯ зиндагӣ мекунад. фаҳмидем? ана ҳамо хушрӯ зиндагӣ мекунад, диккат хушрӯ зиндагӣ намекунад. анамо предатело хушрӯ зиндагӣ мекунад. бо предателӣ мекунад. фикрата айко ҳамат сарҷам кун, фикрата ягон вақт дига ҷо набар. фикри ҳар як кадомот центрда бошад, центр хидишта истифода бар. ино мақсадшон ягона. мардум ҳушёр нашуданд, мардум айхов нахистанд, мардум бояд ҳичие надонад. мардум фақат ҳаме ӯ сиё бугуд, сиё бугудиё тамом. тилое напурсад мардум. мардум нагуд ки шикамон гишна, мардум нагуд ки свет надорум, мардум нагуд ки мухолифам нагуд ки иҷада ман документ надорум, чи ба ту документ дори қати янга бугуд. И гапоро нагу. И гапоя бояд нагуд ғулом. ғулом бояд чико кунад? ғулом фақат хеле кунад, дастша бардорад, бугуд ки ман мактаб дарста мебурам, бугуд ранги мактаб да, доскада бурам бугуд. намебурад дига ягон кас хеле намекунад. дига ҳама айко хеле мекунад. хеле дастша бозӣ мекунад. ждат кунтон ахи шумо. любое время мегирезан миёян, бо ҳамё хушрӯ зиндагӣ мекунанд, бо документ метан, тамоми шароит мекунанд, бо ту ғуломоре мегарди любой ҷода. ин ҳамин намедонам афсар ҳастӣ, намедонам депутат ҳастӣ, прокурор ҳастӣ, любой чи генерал ҳастӣ, ту миёи ку ту ғуломоре мегарди ку ҳамҷа ба ҳичи наметан. бо ҳамин хоҷаҳошона предана хизмат мекунанд. ё минтақаям надоранд, территорияам надоранд. анамира ҳар як кадоми ту донӣ. ҳар як кадомот бояд донӣ. ҳар як кадомот чотка сообразит кунӣ. ай компроматошон натарс. нисбатат компромат кадай? Натарс. ман гуфтам шумода будо. компромат намедонам, ягон занака дастша қапиди намедонам, якта занака намедонам, якта мардака дастша қапиди. намедонам ягон кор карди, ино компромат кадай. зат метарси современный мирда ҳама мехоҳад, ба чи инсон любой чи мехоҳад ку, это нормально. чо? ҳамин чиз метарси ту? чи? намедонам пул гирифта ё ягон кор кадай, тра компромат. ё ҳар рӯз пул мегирану, ошкор пул ҷамъ кардестану. ошкор пул ҷамъ кардестан через каналое ки хичонда пачинатсия мекунанд. ай шумо пул ҷамъ кардестан, фиреб кардестан. шумо ягон кас ҳамиҷа дабуд рояд. барои чи? барои чи? савол. барои чи? ман намегум ки бира ягон кор, ман барои озодит мегум. барои озод шудан мегум, барои зиндагии хубут ресурс мегум. тамом. зиндагии хубут ресурс ай. 5 та тилло ҳаст. 5 та заводи тилло ай. ин ҳамҷода ҳозир авангардо шояд шишта бошӣ. ҳамон 5 кас шумо рафта куратор пурс ки ҳамин тиллои мо куҷо меравад бугу? депутатҳо ҳастед, намедонам. коргарои мақомот ҳастед, милиса ҳастед, намедонам, амният ҳастед, любоид. бира ябор пеши заводи тиллода наздикишта тура мемонад? наздикишта тура мемонад? ман ту боре будам кор кардагим, 11 сол кор кардагим. фақат корма ҳисоб кунед.